эмомалӣ раҳмон аз кишварҳои ҷаҳон хост касонеро ки ба терроризм муттаҳам мешаванд паноҳгоҳ надиҳанд. дар мулоқоти раҳмон бо ЗАС тавонмандии ҳифзи марзи тоҷикистону афғонистон зарур дониста шуд. шикори муҳоҷирон барои истифода дар ҷанги Русия алайҳи Украина идома дорад. раиси ҷумҳурии Тоҷикистон аз кишварҳои пешрафтаи ҷаҳон хост ба шахсони муттаҳам ба терроризм паноҳгоҳ надиҳанд. эмомалӣ раҳмон рӯзи 18 октябр дар нишасте дар Душанбе гуфт масъалаи ҳуқуқи башар ва ифротгароиву терроризм ҷудо аз якдигар баррасӣ шаванд. эмомалӣ раҳмон ҳамчунин гуфт мушоҳида мекунем ки террористону ифротгароён аз институти гуреза хуб истифода карда аз боварии кишварҳои бештар мутараққӣ сӯи истифода менамоянд. аммо эмомалӣ раҳмон аз ҳеҷ гурӯҳу давлати хосе ном набурд. гуфтанист мақомоти Тоҷикистон солҳои охир аз паноҳгоҳ додани кишварҳои аврупоӣ ба намояндагони созмонҳои мухталифе ба монанди ҳизби наҳсати исломии Тоҷикистон ва гурӯҳи 24 танқид мекунанд. ҳукумати Тоҷикистон аъзои ин гурӯҳҳоро ба содир кардани амалҳои террористӣ ва ифротгароӣ муттаҳам мекунад, аммо мухолифон даъвои мақомотро беасос медонанд. дар навбати худ созмонҳои ҳомии ҳуқуқи башар мақомоти Тоҷикистонро танқид мекунанд ки бо баҳонаи мубориза бо ифротгароӣ озодиҳоро дар кишвар маҳдуд кардааст. мақомот инро рад мекунанд. гуфтанист дар Душанбе конфронсияи ҳамкории байналмилалӣ ва минтақавӣ оид ба амният ва мудирияти сарҳад ҷиҳати муқовимат ба терроризм ва пешгирӣ аз ҳаракати террористҳо кори худро имрӯз шурӯъ кард ва он фардо 19 октябр низ давом мекунад. дар он Антонио Гутерреш дабири кулли Созмони Милали Муттаҳид ва Станислав ЗАС котиби генералии СПАД низ ширкат доранд. эмомалӣ раҳмон раиси ҷумҳурии Тоҷикистон имрӯз 18 октябр дар Душанбе бо Станислав ЗАС котиби генералии Созмони Паймони амнияти дастаҷамъӣ мулоқот кард. дар мулоқот масоили ҳамкориҳои Тоҷикистон дар чаҳорчӯби Созмони Паймони амнияти дастаҷамъӣ, вазифаҳои кунунии ин созмон ва ҳамчунин мавзӯи мубрами рӯзномаи минтақавӣ ва байналмилалӣ мавриди баррасӣ қарор гирифтанд. зимни мулоқот ҷонибҳо оид ба вазъи мураккаби низомию сиёсии минтақа ва ҷаҳон табодули афкор намуда, ҳамчунин таҳкими тавонмандии ҳифзи марзи Тоҷикистону Афғонистонро зарур донистанд. дафтари матбуоти раиси ҷумҳури Тоҷикистон хабар медиҳад ки дар мулоқот масоили дигари ҷорӣ аз ҷумла омодагӣ ба ҷаласаи навбатии сарони кишварҳои узви Созмони Паймони амнияти дастаҷамъӣ баррасӣ шуд. хабарҳо дар расонаҳо ва шабакаҳои иҷтимоӣ дар бораи ҷалби иҷбории муҳоҷирони кори тоҷик, ӯзбек ва қирғиз аз сӯи мақомоти Русия ба ҷанги Украина беш аз пеш духтар мешавад. бино ба гузориши Радио Озодӣ, наздикони ӯзбекистониҳое ки дар Русия маҳкум ба зиндон шудаанд гуфтанд ки пайвандони онҳо бо ҳар шева аз ҷумла бо шиканҷа аз зиндонҳои Русия ба ҷанг алайҳи Украина ҷалб мешаванд. Ольга Романова, ҳомии ҳуқуқ ва сиёсатмадори рус, дар Телеграм навишта ки ширкати хусусии низомии Русия Вагнер ҷалби хориҷиҳо, махсусан муҳоҷирони кишварҳои Осиёи марказӣ дар Русияро ба ҷанги Украина оғоз кардааст. ба гуфтаи Романова ба ӯ хабар доданд ки шаҳрвандони зиндонии Белорус, Ӯзбекистон, Қирғизистон ва Озарбойҷонро аз маҳбасҳои Русия ба ҷанги Украина мебаранд. дар ҳамин ҳол ҳомии ҳуқуқи муҳоҷирон дар Русия хонум Валентина Чупик ба хабаргузории Азия Плюс гуфтааст ки шаҳрвандони Тоҷикистонро ки ҳатто шаҳрвандии Русия надоранд бо таҳдиду шиканҷа маҷбур мекунанд ки барои хидмат дар артиш ихтиёрӣ ариза нависанд ва ба ҷанг дар Украина мефиристанд.